салом ва вақт бахайр. Хабар аз Хатлон бо Набиҷони Сайдаброр манзури шумо. Имрӯз 22 январи соли 2026 ва пешгӯи ҳавошиносон рост баромад ва имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳаво барфӣ шуд. Ва ин лаҳза мо хабар аз Хатлонро дар зери барф ба шумо хоҳем расонд. тавре раисати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон хабар медиҳад, дар натиҷаи як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони милитсияи ноҳияи Муъминобод нафареро бо гумони дуздии 60,000 сомонӣ дастгир намуданд. Кормандони милитсия зимни тафтишот муайян намуданд, ки Тоҷиддини Сайвалӣ, сокини ноҳияи Муъминобод, бо ҳамроҳи ҳамаслакаш Баротов Амир, сокини шаҳри Бӯстони вилояти Соғд, ки айни замон дар ҷустуҷӯ қарор дорад, 29 декабри соли 2025 вориди мағозаи хӯрокворӣ гардида, маблағи 60,000 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Ба иттилои манбаъ айни ҳол нисбати номбурдагон парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 244 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, дастгиршуда Тоҷиддини Сайвалӣ дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, ҳамаслаки ӯ дар ҷустуҷӯ қарор дорад. дар доираи корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати таъмини бехатарии бозорҳои истеъмолӣ дар минтақаи Кӯлоб бо иштироки намояндагони раисати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозиёти савдо як қатор молу маҳсулоти хӯрокворӣ пассифат аз муомилот бардошта шуд. тавре иттилоъ дода мешавад, маҳсулотҳои мазкур муҳлати истеъмолашон гузашта ё ба талаботи стандартҳои амалкунанда мутобиқат надоштаанд. молу маҳсулоти ошкор гардида бо дархости худи соҳибкорон ва фурӯшандагон аз нуқтаҳои савдо гирифта шуда, бо риояи тартиботи муқаррар гардида нестинобуд карда шуданд. дар соли 2025 дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 14 субъекти нави хуҷагидорӣ ба қайд гирифта шуда, шумораи умумии онҳо ба 100 адад расид. дар ҳамин давра корхонаҳои саноатӣ ба маблағи 102 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуда, ҳаҷми умумии сармоягузорӣ наздик ба 40 миллиард доллари амрикоӣ баробар гардидааст. хабару маълумоти бештарро аз саҳифаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон мутолиа намоед.